рӯзи 3 август дар кишварҳои гуногун рӯзи тарбуз ҷашн гирифта мешавад. Он аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сарчашма мегирад. Амрико аз рӯи миқдори хӯрдани тарбуз дар муқоиса бо дигар кишварҳо дар ҷойи аввал меистад. Тарбуз ба таври комил ташнагиро мешиканад ва комилан калориянок аст. Ҳарчанд маълум нест ки онро кӣ ва кай аввалин маротиба кишт кардааст, аммо ба ин далел маҳбубияти худро аз даст намедиҳад ва ҳар сол тарафдорони бештар пайдо мекунад. Ба гуфтаи таърихшиносон, Африқои Ҷанубӣ зодгоҳи тарбуз аст. Маълум аст ки аллакай дар Мисри қадим мардум ин гиёҳро медонистанд ва парвариш мекарданд, ки онро ҳафриётҳо тасдиқ мекунад. Ҳамин тавр дар давраи шоҳигарии миёна дар садаи 20 пеш аз милод тарбузҳоро дар қабри фиръавнҳо ҳамчун манбаи ғизо дар зиндагии баъдӣ гузошта мешуд. Тарбуз ба саломатии инсон аҳамияти калон дорад. Он саломатии дилу рагҳоро беҳтар месозад. Пеш аз ҳама барои пешгирӣ кардани бемории саратон кӯмак мерасонад. Тарбузро воситаи беҳтарин барои давои дарди гурда мешуморанд. Дар он моддаҳои нитрогендор, витаминҳои B1, B2, C, туршиҳои фолиёвӣ, каротин, ки давои бемории қанд маҳсуб меёбад, мавҷуд аст. Тарбузро зимни табобати артрит, фаромӯшхотирӣ ва камхунӣ истифода мебаранд. Тӯлонӣ истифода кардани тарбуз илтиҳоби меъдаро давом мебахшад.